ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Сора Холиқназарова. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. бозидди кории пешвои миллат дар ин шаҳри саноатӣ бо ифтитоҳи боз як корхонаи истеҳсолии дигар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф оғоз гардид. 26 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ва боздид аз вазъи соҳаи кишоварзӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. Нахуст президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳр марҳилаи аввали корхонаи истеҳсоли профили алюминӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпрофро ба истифода дода барои бунёди марҳилаи дуюми он санги асос гузоштанд. зимни боздид аз корхонаи Алюминпроф гуфта шуд ки коргоҳи навтаъсис имконият дорад дар як сол 7200 тонна алюминийро коркар намуда, аз он наздик ба 100 нави маҳсулоти ниҳоии саноатӣ истеҳсол намояд. дар корхона намудҳои гуногуни профилҳои алюминӣ барои истеҳсоли даррутиреза, профилҳо барои ороиши берунаи биноҳои баландошона ки бо истифода аз шиша оро дода мешаванд, қисмҳои алоҳидаи мебел, карнизҳои гуногун барои овехтани парда ва боз чандин номгӯи маҳсулоти дигар истеҳсол карда мешавад. ин номгӯи маҳсулот асосан ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз дигар кишварҳо ворид карда мешавад ва бо фаъол гардидани Алюминпроф имконият фароҳам меояд ки талаботи бозори дохилӣ бо чунин нави маҳсулот аз ҳисоби истеҳсоли худе қонеъ карда шавад. дар ин баробар нарху навои он низ коҳиш дода мешавад. маҳсулоти ниҳоии корхона ҳамчунин таъиноти содиротӣ дошта, дар марҳилаи аввал ҳадаф аст он ба бозорҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба фурӯш бароварда шавад. мо дар ин корхона зиёда аз 100 намуд маҳсулот истеҳсол менамоем ва таъиноти содиротӣ дорад ки ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил содирот менамоем ва ин низ дар бозорҳои мо ҳам талаботи зиёд дорад. мо асосан дар асоси ашёи хурми маҳаллӣ фаъолият мекунем, яъне ки алюминро аз корхонаи алюминии тоҷик дастрас мекунем. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хатҳои истеҳсолии корхонаи навтаъсис аз наздик шинос шуда, барои истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ба масъулини корхона дастур доданд. Алюминпроф дорои 3 хати истеҳсолӣ буда, аз коркарди ашёи хом то ба истеҳсолу рангубори маҳсулот дар ҳудуди корхона анҷом дода мешавад. таҷҳизоти он аз ҷумҳурии халқии Хитой ворид гардида, ба талаботҳои стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад ва ба истифода аз таҷҳизоти мазкур истеҳсолот бепартов баром монда шудааст. аз ҷумла корхонаи мазкур бо печи махсуси алюмингудозӣ муҷаҳҳаз карда шудааст ки дар як вақт ин дастгоҳ имконият дорад то 1 тонна алюминийро об намуда, аз он маҳсулоти нимтайёри саноатӣ омода созад. маҳсулоти нимтайёр дар марҳилаи баъдӣ барои истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ равона мегардад. ҳамчунин маҳсулоти истеҳсолшуда дар чанд марҳила аз озмоиши лабораторӣ гузаронида мешавад. дар доираи сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз корхонаи мазкур дар шаҳри Турсунзода ба фаъолият оғоз кард. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Алюминпроф дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ фаъолият намуда, он ба муосиртарин таҷҳизот муҷаҳҳаз гардонида шудааст. назорати сифати маҳсулот дар корхона дар мадди аввал қарор дошта, мо кӯшиш менамоем ки барои бозорҳои дохилу хориҷ маҳсулоти рақобатпазир пешниҳод намоем. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати коркарди ашёи хоми маҳаллӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии саноатӣ дар асоси ашёи хоми ватанӣ фаъолият намуда, алюминии аввалияро аз корхонаи воҳиди давлатии ширкати Алюминии тоҷик дастрас менамояд. дар марҳилаи аввал пас аз омӯзиши нозукиҳои касб 60 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд ва минбаъд ҳадаф аст ки ба хотири баланд бардоштани малакаи корӣ кормандони он ба дигар кишварҳо низ ба курсҳои бозомӯзӣ равона карда шаванд. ифтитоҳи корхонаи мазкур ба ҳадафи саноаткунонӣ бо суръати мамлакат тавъан буда, дар оянда ба рушди
соҳаи саноати мамлакат мусоидат хоҳад кард. ин марҳилаи якуми корхона аст ва дар оянда мо нақша дорем истеҳсолро зиёд кунем. аз лиҳози логистикӣ низ корхона дар мавзеи муносиб ҷойгир буда, аз назди он хати роҳи оҳан ва шоҳроҳи Душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон мегузарад. чунин имконот ба содироти бемамонияти маҳсулоти ниҳоии корхона мусоидат хоҳад кард. зимни боздид роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати маҳсулоти ниҳоӣ ва таҷҳизоти васлгардидаи корхонаи нав баҳои баланд дода, барои рақобатпазир будан дар бозорҳои дохилу хориҷ ба кормандони он дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Алюминпроф аз ҷумлаи иншооти ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда, ба амалишавии барномаи саноаткунонӣ бо сурати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 мусоидат хоҳад кард. бояд гуфт, ки дар доираи ин барнома дар шаҳри Турсунзода сохтмони 10 корхонаи саноатӣ дар назар дошта шудааст. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонии марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли профили алюминии Алюминпроф расман оғоз бахшиданд. зимни муаррифӣ иттилоъ дода шуд, ки марҳилаи дуюми иншооти мазкур дар зарфи 2 соли оянда бунёд гардида, ба ҳамин васила ҳам ҳаҷми истеҳсолот ва ҳам ҷойҳои кории доимӣ афзоиш дода мешавад. бо ба истифода додани марҳилаи дуюм дар маҷмӯъ коркарди солонаи алюминӣ дар корхона ба 15 000 тонна баробар гардида, шумораи кормандони ҷамъият аз 60 нафар ба 200 нафар расонида мешавад. дар марҳилаи баъдӣ инчунин истеҳсоли номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ, ки аз алюминӣ омода мешавад, роҳандозӣ шуда, дар он низ хатҳои истеҳсолӣ муосиру ҷавобгоҳ ба талаботҳои байналмилалӣ васлу насб мегардад. корхонаи мазкур дар ҳудуди минтақаи саноати шаҳри Турсунзода бунёд ёфта, дар маҷмӯъ дар ин ҷо дар масоҳати 21 гектар коргоҳу корхонаҳои гуногун сохта ба истифода дода мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ дастур доданд, ки марҳилаи дуюми корхонаи мазкур сари вақт ва бо сифати баланд бунёд ёбад ва маҳсулоти ниҳоии он барои баланд бардоштани иқтидори истеҳсоливу содиротии мамлакат ба бозорҳои дохилу хориҷ ба фурӯш бароварда шавад. дар сани корхонаи навтаъсис намоиши маҳсулоти корхонаҳои саноатии шаҳри Турсунзода ташкил карда шуд, ки аз он президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боздид намуданд. дар намоишгоҳ 10 корхонаи шаҳр гӯшаҳои алоҳидаи худро ташкил карда, аз рушду равнақи соҳаи саноат дар шаҳри Турсунзода иттилоъ доданд. аз ҷумла гуфта шуд, ки нишондиҳандаҳои соат дар ин шаҳр ҳамасола рӯ ба болоравӣ дошта, ҳиссаи бахши саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии шаҳр ба тарзи чашмрас зиёд мегардад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо нархҳои муқоисашаванда дар нимсолаи аввали соли 2021 422 миллиону 182,9 ҳазор сомониро ташкил додааст, ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 8,1 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ҳоло дар ҳудуди шаҳр коргоҳҳои саноатӣ чун корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, корхонаи фаръии давлатии алюмин сохтмон, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тоҷмол, ҷамъияти саркор 2015, корхонаи шоҳасар ва боз чандин коргоҳҳои миёнаву азими саноатӣ фаъолияти босамар доранд. дар давоми як соли охир дар шаҳр истеҳсоли қуттиҳои пластикӣ, семент, гаҷ, оҳак, гӯшти мурғ ва коркарди мавиз баром монда шуд, ки ин раванд вобастагии бозори дохилиро аз маҳсулоти воридотӣ хеле коҳиш дод. дар намоиши имрӯза корхонаҳои саноатии алюминӣ ва маҳсулоти алюминӣ, маҳсулоти оройишии сохтмонӣ, дару тирезаҳои пластикӣ, қуттиҳои гуногун барои маҳсулот ва хӯроквориро, ки айни замон дар шаҳр истеҳсол мегардад, ба маърази дид гузоштанд. аз ҷумла иттилоъ дода шуд, ки дар ҳудуди шаҳр пас аз таваққуфи 25-сола корхонаи коркарди алюминии Талкопроф ба фаъолият оғоз намуд, ки ин иқдом дар маҷмӯъ дар ҷумҳурӣ коркарди солонаи алюминийро ба 25 000 тонна расонид. ин корхона дар як сол то 10 000 тонна алюминийро коркард карда, аз он маҳсулоти ниҳоӣ баландсифати истеҳсол менамояд. дар баробари қонеъ намудани талаботи худӣ ҳамчунин содироти маҳсулот ба дигар кишварҳо, аз ҷумла ҷумҳурии Ӯзбекистон баром монда шудааст. ҳамчунин моҳи ноябри соли ҷорӣ дар доираи дастурҳои роҳбари давлат марҳилаи якуми навсозии корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик оғоз мегардад. навсозии корхона имконият медиҳад, ки минбаъд бо истифода аз технологияҳои муосир алюминӣ баландсифат истеҳсол гардад. зимни боздиду суҳбатҳои самимии саноатчиёни шаҳри Турсунзода ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи доимиашон нисбат ба рушди бахши саноат, фароҳам сохтани имтиёзҳои гуногун ва дастгирии пайваста изҳори миннатдорӣ намуданд. дар идомаи боздиди корӣ аз шаҳри Турсунзода, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бинои нави муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати шаҳри Турсунзодаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бо таваҷҷӯҳ ба шароиту имкониятҳои муосири илмомӯзӣ дар ин муассиса, литсеи тӯҳфаи арзандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба толибилмони ин шаҳр дониста шуд.
26 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати шаҳри Турсунзодаро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо имконоти муосири таълиму тарбияи насли наврас дар он аз наздик шинос шуданд. муассисаи давлатии таълимии литсеи интернати шаҳри Турсунзода аз ду бинои дуошёна иборат буда ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми соҳибкори ватанӣ роҳбари ташкилоти ҷамъиятии хайриявии эҳёи Сомониён Ҷурабек Муҳибов сохта шудааст. масоати умумии иншооти нави таълимӣ дар шаҳри Турсунзода 3 гектарро дар бар гирифта корҳои сохтмониро 20 нафар мутахассиси маҳаллӣ дар давоми камтар аз 1 сол бо сифати баланд ба анҷом расонидаанд. дар доираи дастгиру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат тасмим гирифтем ки 2 иморат барои муассисаи таълимии литсеи интернати шаҳри Турсунзода сохта ба иҷро диҳем. корҳои сохтмонӣ бо ҷалби коргарони маҳаллӣ, мутахассисони маҳаллӣ, ҳама назорат аз тарафи архитектура ва пудратчиёни ҳукуматӣ назорат карда мешид. дар оянда мо ният дорем ки бо тадбирҳои созандагию иқдоми пешгирифтаи пешвои миллат дастгирӣ карда як муассисаи таълимии нави замонавӣ дар диҳаи худмон бисозем. бинои таълимии литсеи интернати шаҳри Турсунзода аз 44 синфхонаи муҷаҳҳази фанӣ аз ҷумла химия, физика, биология, математика, геометрия, омодагии дифои ҳарбӣ ва компютерӣ иборат буда барои 1000 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. дар ин даргоҳи маърифат бо мақсади расидан ба ҳадафҳои асосии 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 дар асоси роҳнамоиҳои бевоситаи сарвари маорифпарвари мамлакат ба омӯзиши илмҳои дақиқ таваҷҷӯҳи бештар дода шуда, дар он барои хонандагони болаёқат муосиртарин шароит муҳайё карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои боздид аз синфхонаҳои таълимии ин даргоҳи маърифат ва шиносоӣ бо имконоти фароҳам карда барои насли наврас дар он иқдоми соҳибкори ватаниро шоистаи дастгирӣ арзёбӣ карданд. боиси сарфарозӣ ва хушнудист ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як литсеи наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. мо омӯзгорон, хонандагон миннатдории самимии худро ба пешвои миллат баён мекунем. дар соҳаи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон 20-солаи солҳои фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ эълон шудааст. мо омӯзгорон бо истифода аз шароите ки дар литсей муҳайё шудааст, кулли хонандагонро дар рӯҳияи ватанпарастӣ, ватандорӣ, илмдӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия менамоем. дар санни муассисаи таълимӣ бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби хонандагону наврасон ба солимгардонӣ майдончаи муосири варзишӣ сохта шудааст. масоати иншооти варзишӣ 621 метри мураббаъро дар бар гирифта барои баргузории машғулиятҳо бо хонандагон хеле мувофиқ мебошад. дар варзишгоҳи мусобиқаи иштирок мекунам ва мехоҳам ки дар оянда варзишгаҳи дар ватани худам хизмат расонам. майдончаи варзишӣ ки барои мо хеле сохтан хеле зебо аст ва мо дар ин ҷо машқ мекунем. дар шаҳри Турсунзода дар солҳои истиқлоли давлатӣ 34 бинои нави таълимӣ бо шароити муосири донишомӯзӣ, бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтааст. дар шаҳр дар маҷмӯъ 126 муассисаи таълимӣ фаъолият дошта, дар онҳо 66386 нафар хонанда дар асоси барномаҳои соҳавии давлатӣ ба таълиму тарбияи ҳамаҷониба фаро гирифта шудааст. мо ҷавонони даврони истиқлолият миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз менамоем ки барои мо ҷавонон чунин як литсейро бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё сохтаанд. мо ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат кӯшиш менамоем ки литсейро бо баҳои аъло хонда дар донишгоҳҳо таҳсил намоем ва дар рушду нумӯи Тоҷикистони азизи худ саҳми худро гузошта номи Тоҷикистонро ба арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоем.
پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان افتتاح باز یک بینای معاصر تعلیمی را در شهر ترسونزاده در عرفه سال نو خانش 2021-2022 و جشن مقدس ملی 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با غمخوری‌های دائمی و پیوسته راهبریت عالی حکومت مملکت در سمت به تعلیم و تربیت درست فرا گرفتن نسل نورس و آینده ساز ملت مربوط دانسته آموزگاران و دیگر مسئولان را جهت استفاده ثمرناک و هدفمندانه از شرایط مهیا گردیده موظف نمودند. حکومت جمهوری تاجیکستان به اهل هنر و فرهنگ خاصه به پیروان جوان این ساحه مهم شهر ترسونزاده نیز در آستانه جشن فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی تحفه ارزشمند نمودند. با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز شهر امروز همچنین یک مکتب معاصر صنعت به استفاده داده شد. در مکتب کودکانه صنعتی شهر ترسونزاده 15 صنفخانه مجهز با همه اسباب و انجام و لوازمات صنعتی موجود است و به کودکان بهترین استادان صنعت درس میگویند. اطلاع میدهند همکاران ما. 26 اوگوست سال 2021 اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری در شهر ترسونزاده بینای نوی مؤسسه دولتی مکتب کودکانه صنعت را مورد استفاده قرار دادند. بینای نوی مؤسسه دولتی مکتب کودکانه صنعت شهر ترسونزاده در اساس راهنمایی‌های همیشگی سرور فرهنگ پرور مملکت محترم امامعلی رحمان با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و در دایره سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی بنیاد کرده شده است. بینای نوی انشاءات فرهنگی معرفتی در شهر ترسونزاده از 15 صنفخانه مجهز از جمله رسامی، فورتپیانو، رباب‌های گوناگون، دوتار، کرنی، دایره، آوازخوانی استرادی و 6 مقام، خرئوگرافی، تالار خرد کنسرتی، کتابخانه و 3 اتاق مأموریت عبارت می باشد. کارهای ساختمانی در مؤسسه فرهنگی را 20 نفر متخصص وطنی با استفاده از عنصرهای خاص صنعت معماری ملی با سطح و صفت بلند و جوابگو به معیارهای معاصر به انجام رساندند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با امکانات فراهم گردیده در بینای نوی مؤسسه فرهنگی در شهر ترسونزاده جهت استفاده پوره و ثمرناک از شرایط فراهم گردیده با مقصد تربیت درست نسل نورس و آموزگاران دستور و هدایت‌های مشخص دادند. افتتاح بینای نوی مکتب کودکانه صنعت در عرفه 30 سالگی جشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و در عرفه 60 سالگی فعالیت مؤسسه تحفه از طرف اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت می باشد. در بینای نو تمام شرایط هایی که برای مؤسسه کرده شده است با استفاده از این شرایط ها ما کوشش به خرج میدیم که تعلیم و تربیت را بلند برداشته در سطح بین المللی وطن خود را معرفی نماییم. در مکتب کودکانه صنعت شهر ترسونزاده برای آموزش نازکی‌های گوناگون صنعت با 220 هنرآموز 25 نفر آموزگار با تجربه به فعالیت جلب گردیده است. آموزش در مکتب صنعت از 5 تا 7 سال را در بر میگیرد. طول 10 سال است که در مکتب صنعت کار فعالیت می نمایم و در مکتب ما 5 شعبه عمل می کند. شعبه های فورتپیانو، شعبه های اسباب های ملی، خرئوگرافی، آوازخوانی و صنعت تصویری فعالیت می نماید. امروز خرسند از آن هستیم که در بینای نو کار فعالیت می بریم. از امکانیت‌های فراهم گردیده استفاده برده ما آموزگاران مکتب صنعت کوشش می‌نماییم که خوانندگان را به سمت بلند آموزش‌های فرهنگی هدایت نماییم. یادآور می‌شویم که مؤسسه دولتی مکتب کودکانه صنعت شهر ترسونزاده سال 1961 تأسیس یافته در سالهای صاحب استقلالی کشور با توجه و دستگیری‌های همیشگی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان شرایط هنرآموزی نورسان در آن با طلبات زمان موافق کرده شده است. در دوران استقلال دولتی در شهر نویه‌های مملکت در زمینه توجه خاص راهبریت عالی حکومت مملکت با رشد و گسترش فرهنگ ملی بناهای نوی تعلیمی و کاری در این ساحه بنیاد گردیده پایه‌های صنعت ملی استوار و بهتر و ارزش‌های خاص دولتداری تاجیکان احیا کرده شدند. با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر ترسونزاده یک بینای زیبا و آباد را
مؤسسه دولتی مکتب کودکانه صنعت شهر ترسونزاده ساخته به اتمام رسید. در این مؤسسه ما می توانیم از همه گوناگون‌های صنعت بهره بگیریم. ما خوانندگان این مؤسسه منتداری خود را به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان برای چنین مکتب زیبا و آباد ساختنشان بیان می نماییم. سرور دولت محترم امام علی رحمان افتتاح بینای نوی مکتب کودکانه صنعت در شهر ترسونزاده را در عرفه جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برای آموزگاران و هنرآموزان آن تحفه ارزشمند دولت و حکومت مملکت معنیداد کرده به مسئولان جهت تربیت نسل نورس و ارجگذاری به فرهنگ پرغناوت عالم شمول ملی دستور و سپارش‌های مشخص دادند. در دوره سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان اکنون ساکنان شهر ترسونزاده نیز امکان پیدا نمودند که چرابینی‌های دانه خود را در محیط نهایت زیبا و آزاده برگزار کنند. پیشوای ملت امروز باغ فرهنگی و فراغتی شهر را نیز پس از تعمیر و نوسازی کلی مورد بهره برداری قرار دادند. 26 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кӯчаи исмоили сомонии шаҳри турсунзода боғи фарҳангу фароғатии шаҳрро ки аз нав сохта шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. боғи фарҳангу фароғатӣ дар маркази шаҳри турсунзода дар масоҳати умумии 3,6 гектар аз ҷониби соҳибкорони ташаббускори шаҳр бо тарҳи муосир ва унсурҳои шаҳрсозии миллӣ бо назардошти талаботи замони имрӯза ва санъати баланди меъморӣ бунёд шудааст. фармоишгари иншооти фарҳангӣ ки ба ҳусни шаҳр зебоии хоса зам кардааст мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода мебошад. корҳои сохтмонӣ дар боғи фарҳангу фароғатӣ моҳи сентябри соли 2020 оғоз гардида иншоот дар муддати кӯтоҳ бо сифати баланд ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ сохта ба истифода дода шуд. боғи фарҳангу фароғатӣ дар доираи нақшачорабиниҳо ва вусъат бахшидани корҳои сохтмонӣ бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст. иншооти мазкур аз ҷониби мутахассисони ватанӣ бунёд гардида дар рафти сохтмон масолеҳи бо сифати ватанӣ истифода шудааст ки имрӯз ин макони даргузашта нообод ба мавзеи сабзу хуррам ва дилписанд мубаддал гаштааст. дохил ва роҳравҳои боғи навбунёд пурра бо гулу буттаҳои ороишию мавсимӣ сабзазор гардонда шуда барои хуррамгардонӣ бештар аз 2000 бех дарахтони ороишӣ, 10,000 гулҳои доимӣ ва 60,000 мавсимӣ шинонда шудааст. бо мақсади таъмини сабзиш ва нашъунамои дарахтон ва гулу буттаҳо обёрӣ бо усули муосир ба роҳ монда шудааст. бо мақсади зебову назаррабо гардондани боғи фарҳангӣ даромадгоҳ ва роҳравҳои он сафҳолакпӯш гардидааст. мувофиқи нақшаи асосӣ дар ҳудуди боғ фаввора ва дигар таҷҳизоти дилхушкунанда насб гардидааст ки аз ин пас сокинону меҳмонони шаҳри турсунзода дар ин макон истироҳат менамоянд. дар дохили боғи нав қасри шоҳмот, амфитеатр бо 7 мағозаи фурӯши армуғон ва ҳунарҳои мардумӣ, шаҳраки афсонаи Аладдин бо ҷойгир намудани 12 аттраксион, ҳайкалчаҳои ҳайвонот, зиёда аз 200 таҷҳизоти равшандиҳанда, нишастгоҳҳо, 2 майдончаи варзишӣ бо 200 ҷои нишаст ҷойгир карда шудаанд. мо аҳли кормандони боғи фарҳангу фароғатии шаҳри турсунзода аз он хушнудем ки имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар шаҳри турсунзода боғи фарҳанги фароғатии зебо ифтитоҳ гардид. боғи мазкур солҳои 59 асри гузашта сохта шуда то ин ҷониб хело кӯҳнаву фарсуда гардида буд ва мардум имконияти сайру гашт надоштанд ва бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ин боғ аз навсозӣ гардид ва имрӯз дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон барои сокинони шаҳри турсунзода эҳдо мегардад. фароҳам овардани чунин шароит имконият медиҳад ки наврасону ҷавонон вақти холигии худро бо самар истифода бурда ба варзиш машғул шаванд ва дигар имкониятҳои боғро
پرثمر استفاده برند. اینچنین در اینجا لوحه تشریف مهمانان عالی‌قدر به شهر ترسونزاده، قهرمانان مهنت، مجسمه قهرمان تاجیکستان میرزا ترسونزاده، آشخانه ملی، 3 نقطه بازی و حفظ شناوری کودکانه بنیاد یافتند که برای استراحت و فراغت ساکنان مناسب می باشند. باید تاکید نمود که به ادیب مشهور تاجیک میرزا ترسونزاده سال 2011 با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عنوان قهرمان تاجیکستان داده شد. سهم میرزا ترسونزاده در رشد ادبیات، فرهنگ عالمشمول ملت تاجیک و دوستی خلقها نظررس می باشد. امروز با تشریف محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان باغ فرهنگی و فراغتی گشوده شد. ما جوانان شکرانه از آن میکنیم که در کشوری آزاد زندگی میکنیم. با محترم جناب عالی تشکر خود را بیان میکنم که این گونه با ما زحمت ها و این گونه باغ های فراغتی گشوده میکنند که تا ما از این باغ ها سیر و گشت کنیم و باباهای خوب و الله خوانده به وطن خود خدمت کنیم. در این باغ ها بسیار درختان زیبا، گل های شکفته، هوای تازه می باشد. ما همه روزه می توانیم که در این باغ آمده استراحت نماییم. تاکید کردن به مورد است که انشاءات نو و زمانوی به جلب مبلغ‌های بودجتی از طرف صاحبکاران باننگ و ناموس شهر ترسونزاده با صنعت بلند ملی و اروپایی ساخته شده در برابر آباد و زیبا گشتن یک گوشه تاجیکستان صاحب استقلال، همزمان بعد مورد بهره برداری قرار دادن انشاءات بیشتر از 50 نفر ساکنان محلی با جای کار دائمی تامین گردیدند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی به صفت کارهای انجام یافته بیشتر توجه ظاهر نمودند و بنیاد انشاءات معاصر فرهنگ و فراغتی را که به افتخار 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با سهم صاحبکاران ساخته شده است نمونه عبرت ارزیابی کرده مسئولان را در آینده برای نگاهبین درست آن وظیفه‌دار کردند. ساختمان باغ فرهنگ و فراغتی شهر ترسونزاده از 1 اکتبر سال 2020 آغاز یافته من در مدت 10 ماه با صفت بلند به انجام رسید. در باغ مذکور فواره ها ساخته شدند و نشستگاه های زمانوی ساخته شدند. همه همین راهروهایی که در همین باغ میبینید با سفالک های استحصال وطنی، فواره ها با سنگ مرمر های استحصال وطنی وصل کرده شدند. قصر شاهمات که در داخل باغ فرهنگ و فراغتی جایگیر می باشد با عنصرهای خاص ملی قامت افروخته است که زیبا و نظرربا است. طبق لایحه مساحت زمینی برای ساختن قصر شاهمات جدا گردیده 178 متر مربع را تشکیل می دهد. ساختمان قصر شاهمات ماه فوریه سال روان آغاز گردیده در این مدت چند نفر ساکنان محلی با جای کار موسمی تامین گردیدند و بنا در مدت کوتاه بنیاد شد. در داخل بنا 2 صنفخانه برای کودکان و نورسان و یک تالار دیگر برای کلانسالان شاهماتباز جایگیر کرده شده است. اطلاع داده شد که بنای قصر شاهمات نیز از جانب صاحبکاران باننگ و ناموس شهر ترسونزاده بنیاد شده است. از این پس نورسان و جوانان شهر ترسونزاده در وقت مناسب که قبلا برایشان چنین شرایط وجود نداشت امکان پیدا کردند که در قصر زمانوی شاهمات همه روزه تمرین نموده نازکی های شاهمات بازی را از خود کرده در مسابقه های شهری، جمهوریوی و بین المللی اشتراک نمایند. در داخل باغ فرهنگ و فراغتی شهر ترسونزاده امفی‌تئاتر نیز ساخته شده است. امفی‌تئاتر از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر با صفت بلند بنیاد گردیده برای برگزار کردن برنامه‌های فرهنگی و دیگر چاره‌بینی‌های جشنی شرایط سازگار مهیا کرده شد. در اساس لایحه امفی‌تئاتر دارای قریب 700 جای نشست بوده در آن نشستگاه‌های زمانوی نصب شده است. مساحت عمومی آن 3100 متر مربع را تشکیل می‌دهد. اطراف امفی‌تئاتر نیز سبز و خرم گردانده شده به مکان زیبای و دلپسند ساکنان تبدیل یافته است. پس از بنیاد باغ فرهنگ و فراغتی در مرکز شهر ترسونزاده با جایگیر نمودن قصر شاهمات، امفی‌تئاتر و دیگر انشاءات ورزشی و سالمگردانی و نصب اتراکسیون‌های نو کودکانه، ساکنان و مهمانان شهر امکان مساعد استراحت و فراغت را پیدا کردند. با شرافت تشریف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان باغ فرهنگ و فراغتی گشوده شده است.
ما شکرانه از آن میکنیم که چنین سروری دولت داریم. در گذشته چنین باغ زمانوی نبود. هر روز ها میتوانیم به این باغ‌ها آمده سیر و گشت نماییم. ساکنان شهر همه پیشروی و مهیا ساختن زندگی شایسته را که در زمینه تکمیل اینفراستراکتور شهر به میان آمده است نتیجه سیاست بنیادکارانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان ارزیابی میکنند. مورد ذکر خاص است که دوام 30 سال صاحب استقلالی رشد و پیشرفت تمام بخش و ساحه‌های اقتصاد ملی بخصوص ساحه فرهنگ شهر ترسونزاده در دایره اقدام‌های نجیب بنیادکارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تامین گردیده با بنیاد شدن بنا و انشاءات زیادی گوناگون شهر آباد و زیبا گردیده سطح و صفت زندگی ساکنان نیز به مراتب بهتر گردیده است. در شهر ترسونزاده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان همچنین با فعالیت یک قطار خواجگی‌های دهقانی و انفرادی شناس شدند. از جمله در جماعت دهاتی به نام جورا رحمانوف راهبر دولت از گرمخانه خواجگی دهقانی غیرت 2020 بازدید به عمل آورده با خواجگیداران صحبت صمیمی آراستند. 26 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри турсунзода аз гармхонаи хоҷагии деҳқонии ғайрат 2020 дида намуданд. гармхонаи доим амалкунанда дар деҳоти ба номи ҷура раҳмонов навбунёд буда аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ урунбой нурматов бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шудааст. гармхона ки масоҳати 0,54 гектарро ташкил медиҳад, ду навъи помидор ва ду навъи бодиринг кишт шуда нашъунамои хуб доранд. навъҳои помидори киштшуда замира ва муалла, инчунин бодиринг, орзу ва ғайрат мебошад. ҳосили интизории помидорро деҳқонон 600 ва бодирингро аз 400 то 500 центнер пешбинӣ намудаанд. гуфта мешавад ки ҷамъоварии ҳосил аз гармхона нимаи дуюми моҳи сентябр оғоз гардида беш аз 3 моҳ идома меёбад. зироат дар иншооти замонавӣ тариқи қатрагӣ обёрӣ мешавад. технологияи обёрии қатрагӣ ба таври автоматӣ кор мекунад ва муҳлат инчунин ҳаҷми об дар ҷӯя тавассути компютер идора карда мешавад. ин низом ки мутамарказ мебошад аз чанд ҷониб ба манфиат аст. аз як тараф об ва аз тарафи дигар нерӯи барқ сарфа мегардад. барои обёрии зироат дар гармхона соҳибкор чоҳи амудӣ бунёд намудааст. низоми гармидиҳии иншоот бошад бори нахуст дар мамлакат ҷорӣ гардидааст. дар зимистон ҳавои сард тавассути ҳавокашҳои хурд ки нерӯи барқро на он қадар зиёд сарф мекунанд ба зери замин интиқол гардида аз тарафи дигар гармии зери замин ба дохили гармхона ворид мешавад. ҳавокаш ва қубурҳои васлу насбшуда ки қутрашон 100 мм мебошад дар тобистон низ вазифаи худро доранд. дар ин давра технологияи мазкур баръакс аз муҳити гармхона гармии зиёдро кашида аз зери замин сардиро интиқол медиҳад. яъне ин низом дар ҳамаи фасли сол ҳавои гармхонаро мӯътадил ва барои парвариши сабзавот мутобиқ нигоҳ медорад. гармхонаи мо пурра аз ҷониби мутаассисони маҳаллӣ бунёд карда шудааст. барои насбу васли таҷҳизотҳои гармдиҳӣ, обёрӣ ва ғайра мо аз хориҷа мутахассис даъват накардаем. танҳо бо омӯхтани низом ҳамаи корҳои худамон анҷом додаем. тарзи кор бо технологияро ҳам коргарон пурра омӯхтаанд. гармхона аз 5 қисм иборат аст ва дараҷаи нишебии болопӯши ҳар кадоми он бо назардошти нерӯи офтоб дар давоми рӯз таъмин карда шудааст. ин омил дар фасли зимистон боиси мӯътадилии ҳаво дар дохили гармхона мешавад. бо бунёд гардидани гармхонаи замонавӣ дар шаҳри турсунзода 13 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуда дар мавсими ҷамъоварии ҳосил боз чанд нафар сокинони маҳаллӣ ба кори мавсимӣ ҷалб мешаванд. ما خیلی خرسند شدیم که با جای کاری دائمی و معاش خوب تامین شدیم. از این حساب سطح زندگیمان باز هم بهتر می شود. در وقت جمع آوری حاصل به هر یکی ما مقداری معین محصولات می دهند. صبحانه به خوراک نصف روزی ما از حساب صاحب کار می باشد. کارمان هم دشوار نیست. در همه فصل سال ما در هوای معتدل کار می کنیم. منتداری خود را به پرزیدنت مملکتمان محترم امامعلی رحمان بیان میکنیم که صاحبکاران را دستگیری میکنند. با آنها ما ساکنان را با جای کار تامین مینمایند.
ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки ҳосили аз гармхонаи хоҷагии деҳқонии ғайрат 2020 ба даст омада асосан дар бозори дохили мамлакат аз ҷумла бозорҳои шаҳри Душанбе ба фурӯш гузошта мешавад ва хоҷагидорон нақша доранд дар оянда ба кишварҳои хориҷӣ низ сабзавотро содир намоянд. ҳадафи мо дар ҳама фасли сол аз ҷумла дар фасли зимистон ва аввали баҳор ки сабзавот дар бозорҳои кишвар кам мешаванд фаъолият намуда дар коҳиш ёфтани ҳаҷми воридоти он саҳм гузорем. ғайр аз ин нақша дорем содиротро низ ба кишварҳои ҳамсоя ва Федератсияи Русия ба роҳ монем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардидани чунин гармхонаҳои замонавиро заминаи асосӣ дар фаровонии маҳсулот ва дастрас будани нархи он дар бозори истеъмолӣ маънидод намуданд. давоми солҳои истиқлолият мо мушоҳида кардаем ки соҳибкорони мамлакат аз ҷониби давлат бахусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаҷониба дастгирӣ меёбанд. мо ҳам бо истифодаи аз ин имконият мавҷуд гардида тиҷорати худро рушд бахшида истодаем. мо кӯшиш мекунем ки дар оянда масоҳаи гармхонамонро васеъ гардонда ҳамчунин саҳми худро дар таъмини амнияти озуқаворӣ ки ҳадафи стратегияи мамлакат мебошад гузорем. инчунин ҷойҳои корӣ низ бештар намоем. тибқи маълумоти оморӣ дар шаҳри Турсунзода масоҳати умумии гармхонаҳо 32 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин нишондод 16,5 гектар доимо амалкунанда мебошад. дар гармхонаҳои мавҷуда ҳама намуди сабзавот парвариш карда мешавад. дар ҳамин ҷо ҳосили сабзавоти дар шароити гармхона ба даст овардаи хоҷагидорон ба намоиш гузошта шуд. тибқи иттилоъ дар 7 моҳи соли равон ҳаҷми умумии истеҳсоли ин намуди маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода 64738 тоннаро ташкил додааст ва хоҷагидорон дар баробари таъмини бозорҳои мамлакат ҳамчунин ба андозаи 300 тонна сабзавот ба хориҷа содир намудаанд. дар гӯшаи дигари ҳудуди гармхона занону бонувони ҳунарманди шаҳри Турсунзода самбуса, кулча, чапотӣ ва дигар намуди маҳсулоти нонӣ омода намуда ба маъраз гузоштанд. маврид ба таъкид аст ки дар баробари бунёди гармхона ҳамчунин соҳибкор беш аз 2 километр роҳи деҳаи ғайратро асфалтпӯш намудааст. президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкор ҷиҳати саҳм гузоштан дар корҳои ободонӣ ва фароҳам овардани шароити хуби зиндагӣ ба мардум изҳори сипос намуда иқдомҳои созандаи ӯро шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат барои ҳар шахси ватандӯсту меҳанпараст ҳисобиданд. дар доираи боздиди кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ғайрати ҷамоати деҳоти Ҷура Раҳмонов як бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ низ ба истифода дода шуд. ин муассиса бештар аз 850 хонандаро ба таҳсил фаро гирифта дорои беҳтарин шароиту имкониятҳои таълимӣ мебошад. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. 26 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ғайрати деҳоти Ҷура Раҳмонови шаҳри Турсунзода бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49-ро мавриди истифода қарор доданд. иншоот сеошёна буда дорои 16 синфхонаи таълимӣ, китобхона, ҳуҷраҳои корӣ, маҷлисгоҳ бо 100 ҷойи нишаст, озмоишгоҳ, синфхонаи компютерӣ, китобхона, ошхона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. муассисаи нави таълимӣ барои 850 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. миннатдории самимии худро ба пешвои миллат барои дастгириҳои ҳаматарафаашон мерасонам. бояд қайд кард ки яке аз дастгирии бевоситаи ҷавонпарвари тоҷикон ин эълон намудани озмонҳо аз ҷумла Тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи доноии китоб аст, илм фуруғи маърифат ва озмуни навбатии солҳои омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиӣ, риёзӣ дар соҳаи илму маориф мебошад ки ба ин васила ташвиқу тарғиби насли ҷавонро ба илму фан даҳчанд менамояд. мо зодагони даврони истиқлол дар ивази дастгириву ғамхориҳои пешвои маҳбуби миллат талош меварзем ки бо баҳои хубу аъло ва садоқат ба сарзамини аҷдодиамон чун дирӯз имрӯз низ содиқу вафодор мемонем. ҷавонон бояд на танҳо дар сухан балки дар амал низ пайрави асили пешвои миллат бошанд. ҳамчунин дар назди муассисаи таълимӣ майдончаи варзишӣ барои футболи хурд, волейбол ва баскетбол бунёд гардида атрофи иншоот ободу зебо карда шудааст.
бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 дар арафаи таҷлили ҷашни бузурги миллӣ сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Урунбой Нурматов бунёд гардидааст. мо пеш шароит надоштем, 4 синфхона доштем. Дар зимистон борон чакида ҳама ҷо тар мешуд, ягон синфхонаи алоҳида надоштем. мана ҳозир ҳама шароит ҳаста. варзишгоҳ дорем, синфҳои физика, компютерхонаҳо дорем, ошхона дорем. ҳама шароит ҳаст. миннатдори кулли омӯзгоронро ба ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. зимни ифтитоҳи иншоот ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои кӯҳнаи муассиса соли 1958 сохта шуда аз 3 синфхона ва ҳуҷраи омӯзгорон иборат буд. қаблан дар муассисаи таълимии 9 омӯзгор ба таълиму тарбияи 106 хонанда машғул буданд. дар мактаби кӯҳна норасоии ҷойи нишаст барои хонандагон ва набудани имкони созгори таҳсил аз мушкилоти асосӣ дониста мешуд. мо шукргузорӣ мекунем ки дар як ватани тинҷу осуда, обод, ором ва дар зери осмони мусаффо зиндагӣ мекунем. инсон ҳар як зарра хоку ҳар қатра оби ватан дил мебанданд ки бе он наметавонад хушбахту бахтиёр бошад. дар арафаи 30-солагии истиқлолият ҷаноби олӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон барои омӯзгорони ҷавон як муассисаи бо шароитҳои хуб туҳфа кардан кӯшиш мекунем ки барои тарбияи насли наврас сидқан машғул мешавем ва ба хизмати ватан ҳамеша омода бошем. дар ин росто ҳамасола афзоиш ёфтани шумораи хонандагон дар деҳаи ғайрати деҳоти ҷура Раҳмонови шаҳри Турсунзода ва ҳавасмандии насли наврас ба омӯзиши илмҳои замон зарурати бунёди муассисаи таълимии наву замонавиро тадриҷан дучанд месохт. довталаби озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст буда дар ин озмун аз рӯи номинаи сеюм хондан ва аз ёд кардани осори назмиву насри адибони муосири тоҷик ширкат варзида истодаам. ман изҳори миннатдории худро ба ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки баҳри мо хонандагон чунин озмунҳоро пешкаш намуданд. якчанд сол пеш аз ин муассиса бисёр фарсуда буда дар ин ҷо таҳсил кардан бисёр мушкил буд. имрӯз бошад бо сардории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин муассисаи зебо тозаву озода синфхонаҳояш васеъ бар ҳаво бунёд гардиданд. ман хеле шодам ки дар чунин муассиса таҳсил мекунам. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкори маҳаллиро шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат хонда дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва рӯзи дониш ифтитоҳи иншоотро тӯҳфаи арзанда ба омӯзгорону хонандагон ва қадами устувор дар самти рушди соҳаи маорифи шаҳр маънидод намуданд. мо омӯзгорон шод аз он ҳастем ки бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин боргоҳи илму маърифат бо тамоми шароиташ дар арафаи рӯзи дониш ба мо тақдим карда шуд. муҳайё гаштани шароити зарурӣ аз ҳар як нафар омӯзгор дар ҷодаи таълиму тарбияи хонандагон масъулияти дучандро тақозо мекунад. вобаста ба ин мо омӯзгорони ҷавон кӯшиш мекунем ки барои тарбия намудани насли наврас сахми худро гузорем. бояд гуфт ки бо истифода аз имкони созгори таълиму тарбия омӯзгорон бо ҳисси баланд барои дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ тарбия намудани насли наврас кӯшиш карда дар ин росто ояндасозони ватан низ дар доираи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ба омӯзиши илмҳои замон низ бештар таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. дар ҳар сафари худ ба шаҳри Турсунзода роҳбари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳатман аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомон дидан мекунанд. зеро ин боғ ҳанӯз соли 2008 бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи пешвои миллат бунёд шуда яке аз беҳтарин намунаҳои токпарварӣ дар миқёси ҷумҳурӣ дониста мешавад. дар ин сафар низ роҳбари давлат аз ин хоҷагӣ дидан карда бо ҷараёни ҷамъоварии ҳосили ангур шинос шуданд. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода 26 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомон дидан намуда бо рафти ҷамъоварии ҳосили ангур шинос шуданд.
хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомон дар деҳоти ҷура раҳмони шаҳри Турсунзода соли 2008 бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта масоҳати умумии он 589 гектарро дар бар мегирад. самти асосии фаъолияти хоҷагии ангурпарварӣ буда 480 гектари он тогзор мебошад. ҳоло дар хоҷагӣ зиёда аз 10 навъи ангур аз ҷумла ҳусайнии сиёҳ ва сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак, кишмиши сиёҳу сафед ва президент ки асосан навъҳои маҳаллии серҳосил мебошанд, парвариш карда мешаванд. боғи Сомон аз калонтарин хоҷагиҳои ангурпарварии мамлакат ба шумор рафта, саҳмдорони он таҷрибаи бои нигоҳубини ток ва ангурпарварӣ доранд. роҳбарии хоҷагии деҳқонии ангурпарварии боғи Сомонро Маҳмадамин Камолов писари боғпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Шодравон ҳоҷӣ Камол Мадумаров ба уҳда дорад. падарашон, бовои калонам ҳамашон ҳамун ангурпарвари қатъи машғул буданд. шукрона мекунам ки аз падарам бисёр чизоро омӯхтам дар бораи деҳқончигӣ. ҳамун солҳои 75-80 то ҳозира мисол мо бодринг мекоридем, помидор мекоридем, лекин ҳамун деҳада якум шуда мебаровардем-да. ҳама хел деҳқон шуда ҳамун зиндагишу худаша пеш бурда истод. ду амаки дорам. якташ падарам акашон, дуюмаш додарашон мешад ва ё дар хаёт ҳастанд. амаки калонам як гапа гуфтанд ки ҳамун додари ман сар кардаги кора тамоман одамо маъқул ёфта то сарҳад ангур шуда рафтааст. ина дида ман бисёр хурсанд шудаам. ина бинед ки мисол ҳамун кори падари мо сар кардаги кора одамо дастгирӣ карда ҳамун кора идома карда истод. аз мо ёд гирифта ҳай зиндагишонро пеш бурда истод. ин албатта аз ин хели кора мо хушҳол мешем. дар хоҷагӣ 1100 нафар саҳмдор фаъолияти босамар дошта дар таъмини бозори дохилии мамлакат бо ангури хушсифат ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар саҳми босазо доранд. соли ҷорӣ ҳосил дар тогзор фаровон буда то имрӯз беш аз 900 тонна маҳсулот ба бозори истеъмолӣ бароварда шудааст. маҳсулоти истеҳсол гардида ки дорои сифати баланд ва таъми лазиз аст, дар баробари таъмини фаровонии бозори дохилӣ ба Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Афғонистон ва Покистон содирот карда мешавад. соли гузашта хоҷагидорон беш аз 5000 тонна ангурро ба хориҷи кишвар содирот карданд ва имсол низ нақша доранд ки наздики 6000 тонна маҳсулот содирот намоянд. баъди шиносоӣ бо фаъолияти боғпарварон ва боздид аз тогзори намунавии хоҷагии деҳқонии боғи Сомон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти сермашаққату пурсамари боғдорон баҳои баланд доданд. мавриди зикр аст ки аҳли заҳмати шаҳри Турсунзода дар самти токпарварӣ ва истеҳсоли ангур мактаби махсус ва таҷрибаи бой доранд. бо мақсади таъмини бозорҳои дохилӣ бо ангури баландсифат ва содироти он ба хориҷи кишвар дар хоҷагӣ бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардхонаи замонавӣ бунёд гардидааст. дар сардхонаи мазкур зиёда аз 1000 тонна маҳсулот аз ҷумла ангур нигаҳдорӣ мешавад. бо ин восита хоҷагидорон метавонанд қариб дар ҳамаи фаслҳои сол бозорҳои кишварро бо меваву сабзавот таъмин намоянд. сол ба сол дар кишвари мо ангурбоғҳо зиёд шуда истод. ина ҳамаи мо шоҳид ҳастем. мо ҳаракат карда истодем ки ҳозир содирот ба навои ангурро оварда дар ҳар хел усул мисол як хелоша ниҳол карда, як хелоша пайванд карда ҳозир ҳамон хели сортҳоро зиёд карда истодем. аста таҷриба карда зиёда аз 1000 тонна ба сардхона дорем. сардхонаҳоро мана дар Турсунзода рӯз ба рӯз зиёд шуда истод. инам ба манфаати деҳқоно шуда истод. фурӯхтаги моро мефурӯшем. вақти соатиш омадме сардхонаро ба вай мекунем. тирамоҳу зимистондаям ҳамун мевои таритоза қатъи халқи худи моро таъмин кардан ба ҳаракат карда истодем. саҳмдорони хоҷагӣ қитъаи муайяни заминро дар ихтиёр дошта бо аъзои хонавода бо истифода аз таҷрибаи бои ангурпарварӣ машғули кор мебошанд. дар 9 гектари хоҷагӣ боғи мевадиҳанда мавҷуд буда ҳамасола ҳосили фаровон ба даст оварда мешавад. роҳбарияти хоҷагӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби даромадҳои софи худ иншооти гуногуни иҷтимоӣ аз ҷумла бунгоҳҳои тиббӣ ва майдончаҳои варзишӣ дар деҳаҳои Саъдии Шерозӣ ва Заркамари шаҳри Турсунзода сохта дар вусъати бунёдкориҳо саҳми назаррас мегузоранд.
соли гузашта бо дастгирии хоҷагӣ ба таври ҳашар муассисаҳои таълимӣ ва қариб 3 километр роҳи ҳудуди деҳаҳои атрофи хоҷагӣ таъмир гардида, имсол низ қариб 2 километр роҳ асфалтпӯш карда шудааст. дар хоҷагӣ дар баробари ангурпарварӣ ба чорводорӣ низ диққати махсус равона шудааст. айни ҳол дар хоҷагӣ зиёда аз 5200 сар гӯсфанд парвариш карда мешавад. барои истеҳсоли гӯшт низ хоҷагӣ дар ихтиёри худ беш аз 50 сар чорвои калон дорад. бояд тазаккур дод ки шоликориву кишти хӯроки чорбо ҳам дар хоҷагӣ васеъ баромонда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагии деҳқонии боғи Сомон бо дастовардҳои меҳнаткашон ва деҳқонон ки ба намоиш гузошта шуд шинос шуданд. дар намоиш навъҳои гуногуни ангур ки солҳои охир бештар парвариш ва истеҳсол мегарданд муаррифӣ гардид. ҳамчунин аҳли заҳмати хоҷагӣ мураббо ва шарбату афшураҳо аз меваҷотро ки барои захира пешбинӣ шуданд ба намоиш гузоштанд. Микрона кардам албатта. Ин биҳишти рӯи замин ҳисоб нисбат ба соли гузашта ҳосил хубтар. Ин баракат, ин ризқи рӯзии мардум. ҳадафи мо ҳам ҳамин. Сатҳи зиндагӣ хуб мешавад. Қаламчаро бештар гирем. Қаламчаи навъҳои наза аз дари хона омада гирифта мебарад. Вай аз ангурда бештар даромад бигиред. Сардхона кунед. Даромадтон бештар шавад. барои боз ҳам баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва истеҳсолу содироти навъҳои гуногуни ангур ба хориҷи мамлакат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти хоҷагии деҳқонии боғи Сомони шаҳри Турсунзода маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат боздид намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат боздид намуданд. хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат соли 2011 таъсис ёфта дар ихтиёри худ 105 гектар замин дорад ва аз ин ҳисоб 100 гектараш тогзор мебошад. дар хоҷагии мазкур 165 нафар саҳмдор фаъолият дошта қариб 15 навъи ангур аз ҷумла шоҳона, ҳусайнӣ, ғалаба, кардинал, 30-солагии истиқлолият ки хуштамъу болаззат ва аз лиҳози экологӣ тозаи табиӣ мебошанд, кишту парвариш мекунанд. соли дуюм аст ки дар хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат парвариши ангури навъи президент ба роҳ монда шудааст ки ҳосилнокии баланд дорад. бояд тазаккур дод ки муассиси хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат деҳқони бо таҷриба ва токпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Неъмат Усмонов мебошад ва ҳоло роҳбарии хоҷагиро писари ӯ Расул Неъматов ба уҳда дорад. бобоимон ангурпарвар буданд, падарамон ангурпарвар, ҳоказо ман худмонам ангурпарвар шуда. аку чизе ки худомон медонем и қатъи худомон нараваду мардум ёд бигира, манфиатмон ба мардум, ба ватан, ба халқ бираса. ба сохаи токпарвар ва боғ аҳамияти ҷиддӣ дода истодан. ҳозир як хел мардум мебиён маслиҳат мепурсанд ё ки ниҳол мепурсанд ҳоказо. асосан дар вилояти Хатлон бисёр боғҳо шинонда шуда истодай, лекин аз ҷиҳати набудани мутахассиси ангурпарвар ҳосилнокӣ мумкин кам боша, мумкин ягон касалӣ зер мекуна, ҳоказо ба мутахассиси ток ангурпарварӣ ва ё эҳтиёҷ доранд. барои ҳамин ман фикр карда истодам ҳозир аз тарафи худам як кӯмак кунам. ҳамин хел ният дорам. кадом хоҷагӣ ки ангур кошт, фикри ман аст, вай одам аз токбурӣ, масалан аз моҳи феврал якта дута ҳамун коргарашонро мутахассисонро роӣ кунанд. як кас не, ду кас не, мумкин 30 кас боша, мумкин 50 кас боша. азоб накашӣ,
راحتش نمیبینه بیار یعنی اینجا در تاکبری اشتراک کنه در دستش قیچه با متخصص قطعی گشته برد انگوره من بینین که علاقه متخصص انگور بر بعد دارو میشپن و اشتراک میکنه خودش خوانده میبیند که چی داره برای چی زده استاده خیلی درسه در هر جای نمیگیره فکری من تا انگور پختنه همه آدم همه هر کار سیزونش ده 15 روز 20 روز آمده اشتراک کرده دوام یک سال متخصص انگور پرور شده رفتنش ممکن اهل زحمت خوجگی با استفاده از آب و هوای مساعد و اصولهای سنجیده شده پرورش باغ انگور همساله حاصل فراوان به دست می‌آورند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در حدود خوجگی دهقانی حاجی نعمت از باغ انگور که با صنعت بلند کسبی کشت و پرورش می‌یابد شناس شده تاکید نمودند که از خوشه‌های سربار تاک‌های انگور عیان است که حاصلناکی امسال فراوان است. با اطلاع متخصصان از 1 هکتار باغ از 30 تا 40 تن حاصل انگور رویانده می شود. پدرم کتی یک جایگی بعد دادروی پدرم هست اینا کتی یک جایگی با مصلحت ساحه انگور پروری پیش برسودیم. نه فقط خوجگی ماده تمام خوجگی های دهقانی جمهوری ده محترم پیشوای ملت همه وقت دستگیری کرده آمدگی همه ما می بینیم مثلا دهخانوده یاردم شوه گفته بگیریم از فروش یگان نمود انداز نیست خیلی من بسیار دولت ها گشتگیم خیلی شرایط نیست از این لحاظ از نام مردم شهر ترسونزاده محترم پیشوای ملت مانده رحمت میگویم ما دستگیری پیشوای ملت مانده بسیار خرسند هستیم ما عادی دهقان برای دهقان چی در کار دستگیری در کار تمام. یکی از سمت‌های دیگری فعالیت خوجگی نهال پروری می باشد. در 0 از 135 هکتار زمین پرورشی بیش از 40 نمود نهال درختان آرایشی و سایه‌افکن نادر و میوه دهنده که به اقلیم تاجیکستان موافق می باشند پرورش کرده می شوند. با در نظر داشت تجربه بوی این دهقان اصیل در ساحه انگور پروری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان دستور دادند که در زمینه خوجگی مذکور مشغولیت‌های عملی صحرایی با جلب متخصصان خوجگی‌های تاکپرور مملکت همساله تشکیل و برگزار کرده شود. هدف از راه اندازی این تدبیر عملاً خوبتر و بهتر آموختن نازکی‌های بنیاد باغ و تاکزار بوده با این واسطه برقرار و وسیع کردن زمین‌های باغ‌های انگور در مملکت میباشد. استفاده با ثمر تجربه مذکور امکان میدهد که استحصال انگور در جمهوری به مراتب زیاد گردیده صادرات آن به خارج کشور بیشتر کرده شود. سرور دولتمون خیلی دهقانده کمک کردند که اینا حس میکنن برای همین بسیار اعتبار میتین با چهره کشاد موقتی سلام علیک میکنن حال پرسی میکنن و کمبودارا میپرسن از این البته ما خیلی قوت میگیریم مهنتی دهقانده یک بها میتین وقتش آمده که سورت های نوهای خشک میشدگی انگور را بسیار کنیم یک طرفش فروختن میگیره یک طرفش خشک کردن میگیره یک طرفش سردخانه همه خیلی کنیم با حاصل نیست نبود نمیشه. سال به سال طلباتی جهان با انگورای تاجیکستان میوه تاجیکستان به سال زیاد شده ایستاده است. مقصد خیلی بگیریم اکولوژیکی تازه محصولات ده باد هوای ما تازه آب ما تازه در یگان روی دنیا خیلی شرایط نیست. از این لحاظ ما نوعهایی که برای راه برای صادرات بسیار موافق باشده مقصد پوستش غوث باشد هم شیرین باشد همه طرفه کسلیاده مثلا تابوار باشد محصولاتی ما اساساً 80% صادرات می شود. دولت های قزاقستان فدراسیای روسیه افغانستان پاکستان تا
давлатҳои европаам содироткар шудем. ҳамчунин дар 1.5 гектар замини хоҷагӣ кишту парвариши сабзавоту полезӣ ба роҳ монда шуда ҳар қитъа замин бо самар истифода мегардад. самти дигари фаъолияти хоҷагӣ чорвопарварӣ мебошад ки 2000 сар гӯсфанд парвариш карда мешавад. барои таъмини ғизо ба чорво дар қитъаҳои алоҳидаи хоҷагӣ ҷувори макка ва юнучқа кишту ҷамъоварӣ шуда чорвои майда дар ҳама фасли сол бо хӯроки хушсифат таъмин аст. ҳудуди хоҷагӣ ба масофаи зиёда аз 5 километр роҳ асфалтпӯш карда шудааст. кишоварзони шаҳри Турсунзода ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсулоти дастранҷи худ аз ҷумла ғалладонагӣ, сабзавоту полезӣ, навъҳои гуногуни ангур ва дигар намуди маҳсулотро ба намоиш гузоштанд. ҳамасола аҳли заҳмати шаҳри Турсунзода бо кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми назаррас доранд. мувофиқи нақшаи дурнамо соли равон дар 21216 гектар замин кишту парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ гузаронда шудааст. истеҳсоли маҳсулоти тару тозаи табиӣ дар гармхонаҳои ҳудуди шаҳр низ хуб ба роҳ монда шудааст. ба иттилои масъулон дар шаҳри Турсунзода замини умумии боғу тогзор дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 5453 гектарро дар бар мегирад ки аз ин ҳисоб 1795 гектар боғ ва 3658 гектар тогзор мебошад. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки соли ҷорӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ аз ҳисоби хоҷагии мазкур қариб 500 тонна ангур ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст ва ин раванд бо маром идома дорад. бо мақсади беталаф нигоҳ доштани маҳсулот ва дар ҳама фаслҳои сол ба мардум пешниҳод кардани ангури тару тоза дар ҳудуди хоҷагӣ сардхонаи замонавӣ бунёд гардида иқтидори ғунҷоиши он 1000 тонна маҳсулотро ташкил медиҳад. сардхона дорои 12 нуқтаи нигаҳдории маҳсулот мебошад. пеши муҳтарам ҷаноби олида мо муаррифӣ кардем ин навъҳое ки дар ҷаҳон номдор аст, бисёр ноёб ҳаст, ҳамонро мо рафта ёфта ҳамин як ваҷаб қаламчаша оварда ҳамҷа зиёдкар шудем. мо ҳамон навъҳое ки аз дигар давлатҳо чинда ҳар давлат ҷоида ки ҳаст мебинем ёфта овард шудем. мақсадмон чӣ? мақсадмон ҷои ангурое ки пешина вақти солҳои 70-80 бунёд шудагӣ ҷои ҳавайёро оҳиста ба оҳиста алиш карда сифата нахстар кардан. ин ҳам ҳосилнокиш баланд, ҳам касалида тобовар, ҳам хароҷоти деҳқон кам мешавад аз ҳисоби дорӯи химикату зархимикатҳо, ҳам маҳсулот экологически тоза мешавад. барои фурӯш давлатҳои Европа мо бе ягон вай монеагӣ вайо мо буроварда метавонем. бо баъзи сортҳое ки ҳаст то хунукӣ 25 градус вай ҳаст, тоқат мекунад. ангурои пешина бошад то 15 градус. барои ҳамин мо кофта омӯхта биромада мақсад дорем ҳамин худи падармон бори деҳқони асил шавему ангури Тоҷикистонро худи Тоҷикистонро дар тамоми дунё муаррифӣ кунем. бо роҳнамоии сарвари давлат ва ҷиҳати дастгирии сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат, роҳбарияти хоҷагии ангурпарварии ҳоҷӣ Неъмат дар амалӣ кардани корҳои хайру савоб низ саҳми назаррас доранд. аз ҷониби роҳбарияти хоҷагӣ ташкилоти хайравии эҳсони Сомониён таъсис ёфта сарпарастии 50 нафар шахсони ниёзмандро ба уҳда дорад. инчунин хоҷагӣ дар бунёду навсозии роҳу пулҳо, корҳои соҳилбандӣ, таъмир ва сохтмони муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, ободонии маҳал ва чароғонкунии кӯчаҳо саҳмгузор аст. мардуми деҳқон сахӣ шуданаш доркор, бахил нест, сахӣ шуданаш доркор. сахӣ ки шуд аввало боғи худаш бобаракат меша. 5-6 сол пеш ҳавода абр ки биромад мо ташвиш мекашидем, барои он ки як қисми ангурмон ночинда дар танаи дарахт меистод. боронгарӣ дертар биёд нест номуд накарда ва як фурӯхтанома мумкин буд. лекин барф борон барвақттар борад, таги борон таги барф монда ва талаб меёб. ана 5 сол 6 сол пеш як сардхона сохтем. ҳаво ки
ابرناف شد چنده به سردخانه جا میکنیم و یا بعد بیملال تا ماه январ фурӯхтанамон мумкин меша. ёдовар мешавем ки 27 ва 28 сентябри соли 2018 президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамроҳи президенти ҷумҳурии узбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев ва президенти ҷумҳурии беларус муҳтарам александр лукашенко ки бо сафари корӣ ба тоҷикистон ташриф оварда буданд аз фаъолияти намунавии боғпарварони маъруфи номдор ва собиқадорони хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ неъмат ва ҳоҷӣ камол дар шаҳри турсунзода дидан карданд. роҳбарони давлатҳо зимни боздид аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ки дар онҳо навъҳои ангури хуштам бо усули махсус парвариш меёбанд ва талабот ба он зиёд аст, баҳои баланд доданд. аснои боздид аз ангурбоғи ин хоҷагиҳо ба санъати хосаи парвариши меваи хуштамб диққати махсус дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ аз натиҷаи заҳмати боғдорон бо хоҷагидорон суҳбати самимӣ ороста барои истеҳсоли навъҳои ангур, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ва боло бурдани иқтидори содиротии мамлакат, инчунин анҷоми корҳои хайр ва саҳм гузоштан дар ободонии як гӯшаи диёр ба роҳбарияти хоҷагӣ изҳори сипос карда ба онҳо барори кор таманно намуданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид бо муҳимтарин хабарҳои ин соат. манзури шумо саломат бошед.